риёкор набош ба нафаре ки ба ту бовар дорад. бовар накун ба нафаре ки риёкор аст. дар зиндагӣ се чизро бахшидан номумкин аст: хиёнат, дурӯғ ва нафаре ки ба ту қавл дода буд ки туро ҳеҷ вақт тарк намекунад, аммо садафсӯз туро тарк кард. баъзе нафарони сарватманд фикр мекунанд ки ҳама чиз дар зиндагӣ барои онҳо дастрас аст. мардуми оддиро ба назар намегиранд. аммо ман фикр мекунам ки аз ҳама боигарии калон ин саломатии волидайн ва хушбахтии оила аст. мегӯянд пул инсонро дигар мекунад. пул ки будани одамро нишон медиҳад. боигарию инсон будан бениҳоят муҳим аст. зиндагӣ давом дорад. шиква кори марди заиф аст.